ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айноми юристи ҷай муроҷиат кун, скидкат мекунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали мо. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. имрӯза навори мо оиди парвозҳои чартерӣ дар моҳи январ муқаррар гардида аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва ногуфта намонад ки мо дирӯз як навор кардем оиди парвозҳо аз Тоҷикистон ба Россия, нархи чиптаҳорам гап задагем. Дар омада видеоҳои динагӣ моро тамошо кунед, маълумоти пурратар бахтон мегиред. Ҳозир мо дар бораи парвозҳо аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар моҳи январ мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. Раиси авиатсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар ҷаласаи худаш қайд кард, ки дар моҳи январ аз шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон 130 парвози чартерӣ муқаррар гардидагист. Парвозҳои чартерӣ аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air ба мисли моҳҳои гузашта муқаррар шудагӣ ҳастанд. Ва ногуфта намонад, ки ҳар касе ки ба Ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол ёфтанияй, вай бояд ҳатман аз тест гузашта бошад, яъне ки ҳуҷҷати тиббӣ бо худ дошта бошад. Нархи билет аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air бо ин рейсҳои чартерӣ баробар мебошад ба 30,000 рубл, яъне ки аз Россия ба Тоҷикистон омадан 30,000 рубла дар бар мегирад. 30,000 рубл ба нархи тоҷикӣ баробар мешавад ба 4350 сомон. Ногуфта намонад, ки нархи билет айни ҳол хеле аз пештара дида арзон шудагист. Шумо бисёриҳо низ шоҳид ҳастед, ки нархи билет пештар вақтҳо баробар буд то 8000-10000 сомон. Ва боз ногуфта намонад, ки дар ин моҳи январ ҳамчунин бо ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Беларусия, ба Минск 10 парвози чартерӣ муқаррар кардагианд, ки дар ин 10 парвоз аз Ҷумҳурии Тоҷикистон шахсиятҳое ки ба Беларусия рафтаниянд, яъне шаҳрвандои Беларусия ҳастанд ё ки Беларусия рафтаниянд, метавонанд бо ин ширкатҳо сафар кунанд, ё ки шаҳрвандои тоҷике ки дар Беларусия қарор доранд, метавонанд ки бо ин ширкатҳо, яъне аз Минск ба Ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода шаванд. Ва хотиррасон мекунем, ки 10 парвозе ки ба Беларусия муқаррар кардагианд, ин вобаста аз талаботи шаҳрвандоа, яъне ки талабот зиёд боша, агар 10 парвоз ба анҷом мерасад, ва агар ки талабот камтар боша, мумкин ки 3-4 парвоз муқаррар кунанд тамом. Акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо, бо диққат гӯш кунед. Комилҷон нависад: салом ака, ҳами канали мара ба мухлисони канали худ муаррифӣ мекардед. Ман як подписчикам. Марҳамат бародаро, бидроен канали наи бародарда подписатсия кунед ва дастгириш кунед, ки видеоҳои нав пешкаштон бигардонад. Бидроен як бор каналша хабар бигиред. Шамик Бозоров нависад: гап нест акай Сорбон, беҳтарин барнома, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Бародар, раҳматҳои калон ба шумо, нав ба нав хабарҳоро мерасонед. Ман мухлиси шумоям ҳаррӯзина. ҳазор раҳмат ҳамин гуна шахсиятҳое, ки моро дастгирӣ мекунанд, яъне фикра ақидаи хуби худшона баён мекунанд. Чунки мо ин гуна суханҳоро ки мешнавем, мотиватсияи мо зиёдтар мешавад ва иншааллоҳ ки мо ҳар рӯз бо сари вақт хабарҳоро пешкаши шумо гардонидан мегирем. Як бори дига миннатдорӣ хидмат ба ҳамаи бародарое ки дастгирӣ мекунанд мерасонам. Тоҷик нависад: салом алайкум бародар, мошини Россия чанд сомон мешавад? Раҳмат 07 Растамошкаш. Аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мошин ворид кардан ба нархномаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба 38% ҳисоб мекунанд ва нархи Растамошкаш мебурояд. Ҳар як мошине ки вориди Тоҷикистон мешавад, вай дар ҷумҳурӣ нархномаи худша дорад. Ва як чизи дигара хотиррасон мекунем, ки мошинтон агар аз соли 2005 поён боша, вай Растамошка карда намешавад. Муҳаммад Собиров нависад: брат, мисол гражданини Тоҷикистон бошам, ҳозир метавонам Россия равам. Ташаккур пешакӣ. Мутаассифона тоқа гражданствои Тоҷикистона дошта бошӣ, наметавонӣ ки ба Россия равӣ. Ягон асос шида наметавонад, зеро ки ту ягон основания надорӣ, намешава рафта. Васлидӣ нависад: салом алайкум акай Сорбон, ман РВП дорам. Тоҷикистон рафта гашта Россия омада метавонам ё ин ки не? Пешакӣ раҳмат. Албатта РВП на ЗАГС дошта бошӣ, агар мешава бо абрадна ба Россия брай.
Шорух Миралиев нависад: салом акай Сорбон, мара амаким гражданини Москва ҳай, фамилиямон як ҳаст, ма рафтан метавонам Москва. Амаке танҳо фарзандои хича метавонам бурда ё ки ҳамсари хича бурда метавонам. Мутаассифона то ба воситаи амаке ба Россия рафта наметавонӣ. Мавзуна нависад: акай Сорбон, ассалому алайкум. Ака ман соҳиби ду фарзандам, бо шавҳарам ЗАГС надорам. Фарзандом монда, фамилияшон ба фамилияи хидмай, отчествашон аз падаршай шавҳарам. Мутаассифона ма мақсади гапи шуморо нафаҳмидам, зеро ки то охира навистагӣ нестем ки саволтон дар чӣ маврид буд. Узри зиёд. Амрулло нависад: салом алайкум. Савол: акай ма РВП дорам, ман метавонам амири сода рафта Россия? Мутаассифона наметавонӣ. Агар вид на жительство медошт, метавонисти рафта. ҳаёт 2000 нависад: дар Россия Тоҷикистон баргардем, чанд пул мешавад? Нархи чиптара мо дар аввали видео аллакай қайд кардем бародар. ДД нависад: бача, савола чуба ҷавоб наметӣ. Барои чӣ дар Тоҷикистон барои сварка кардан иҷозат мегирӣ? Ба пул боз пули свет метӣ. Агар ки мо пули светем, пас иҷозат барои чист? Бародари азиз, иҷозат гирифтани ту ба кору фаъолият кардан ба қувваи барқи ту ягон дахолат надорад. Ту иҷозата мисол мегирем бародар, мисол ки ту иҷозата дар 300 сомон мегирӣ, вале ту кору фаъолият мекунӣ, дар як моҳ 1000 сомон қувваи барқ истифода мекунӣ. И дар ягон ҷо туғрӣ намегирӣ. Ҳамин сухане ки худат навистай, пули барқ ҷидоае ва пули иҷозатномаи ту ҷидоае. Ӯ иҷозатномаи гирифтагит барои кору фаъолията иҷозат доданае, яъне ки ту иҷозат дорӣ ки ҳамун корта пеш бубарӣ ва и ба қувваи барқ ягон алоқамандиву дахолат надорад. Мунис нависад: салом алайкум акай Сорбон. Чанд бор комментарияда нависам, ҷавоб надодӣ. Саволумда ҷавоб те. Холам гражданини Россия, фамилияҳомон ягай асос шида метавонам Россия равам. Ма дар ин саволо барое ки бисёр ҷавоб додагиам ва гуфтагӣ ҳастам ки намешавад то падар ё модари худто набошад, ё ки апа ё бародари худ набошад. Холаву духтари холаву ё ки амаки ин чизо асос шида наметавонанд гражданство доштагиҳошон ва ё танҳо барои пайвандои худшон метавонанд, барои зану фарзанди худшон. Аброриддин Исоев нависад: салом акай Сорбон. Чанд бор шид савол метавонам, ҷавоб наметӣ. Новосибирск рӯзи душанбе рейс ҳаст, мо гражданини Тоҷикистон ҳастем, метавонем рафта чӣ гуна ҳуҷҷат дар кор ҳаст? Пешакӣ раҳмат. Динанги видеои маро тамошо кун. Ман ҳамаи рейсҳоро рӯзҳош қатӣ, ширкатҳош қатӣ гуфтагием ки кадом рӯз бо кадом ширкат рейс ҳастай ва агар асос надошта бошӣ рафта наметавонӣ бародар. Тамошобинони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Саволҳои шуморо дар комментария интизорам. Дар канали Юрист Тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.